درگاهی الهی چو هدیه رسیدی بر روزگار مادر خوشبختی آفریدی. ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. модарону хоҳарони азиз, хоҳиши кор кардан дошта бошед, ба ватсапи ман нависед, корро мефаҳмонам ва якҷоя дар як команда кор мекунем. кор дар компанияи Faberlic аст ё ки ба касе ягон продуксияи Faberlic лозим бошад, метавонед ба рақамҳои ватсапи ман нависед. ба ҳамаи шаҳрҳои Россия ва Тоҷикистон доставка дорем. тамошобинон, ҳамсоя боз клубника овардааст, варени пазӣ давом дорад. боз 5 килоги дига 300 рубли гирифтем. мо аз як ҳамсоямо мехарем, қариб ҳар рӯз мебиёрад, 5 килоги мебиёрад дар ҳамин тавора. барои зимистон тайёрӣ. дар инҷа бошад хамир барои нон, хамири нон. варениро модарам мепазанд, барои он ки хайр кӯдако бисёранд дар хона. ман метарсам барои пухтан, пештар мепухтам, ҳозир медаванд. имрӯз детсад нест, ба ҳамин хотир модарам мепазанд. тамошобинони азиз, ана ҳамин хел ҳар рӯз бузамонро дар гирду атрофи хона мечаронем ҳамроҳи кӯдако. Малика не трогай. Да хватит. имрӯз гулҳои хонагиро ҳамаашро ба берун баровардем. тамошобинон, ана ҳамин хел нарм мекунам барои нағз афзоишашон, нағз будан. ҳозир ҳамаи гулҳоро мешӯем ва баъдан барои шумо результатро нишон медиҳам. мандаринро ба берун баровардем. вазнинтар буд, камтар. ҳозир тоза мекунем. тамошобинон, дар инҷо бошад лечебный процедура барои мандарин, барои он ки вақти зимистон бениҳоят мандарин азоб кашид гӯем. барои ҳамин камтар вай медозем, удобрем мегӯем. онқадар бисёр ҳам намешавад, месӯзад мандарин, ба ҳамин хотир камтар медозем. Привет. Ассалому алейкум, дӯстони азиз, ана уборкаро ҳам тамом кардем. полро шуштам, ҳамин плиткаро шуштам, краска кардагӣ будам, шуштам. крават гулҳоро берун баровардем, мандаринро ана ин хел кардам. бинед решаашро нарм карда удобрение пошидем, ана ин хел шуд.
дар он ҷо бошад клёнкаҳои дигарро шуштем, кашол кардем. Ана ин столи кӯҳна буд барои партофтан. Дилам нашуд ва анани хел вай кардам. Аз светофорум ин клёнкаро харидорӣ кардаги будам. 65 рубл. Более-менее эстетически намуд шуд. Намуди эстетики шуд. Анами хел аккуратне. На инҷа мондам. Маша умывальникро шушт. Умывальникро кашол кардем. Инҷа бошад гулҳое ки гули ромашка ва райҳонро коридаги будем. Ҳаминҷа мондем камтар баландтар шаванд, баъд ба замин мегирем. ҳамин хел ҳавояш тоза, беседкаро тамошобино, ҳамин хел ҳавои тоза, шабода, сквозничок, ҳамин хел скамейкаҳо. Ин табуреткаҳои кӯҳнаро ҳам напартофтем, краска кардем. Видашон хел безебу, лекин бақувват ҳастанд. Ба ҳамин хотир напартофтем ки одамомо бисёр дар кор мешавад. Хайр дар оянда ҳаминҷа скамейкаи садовӣ мешавад, аз ҳамон харидорӣ мекунем. Ҳамаш кам-кам мешавад. Ана ҳамин хел дӯстони азиз. хоҳарони азиз, дар ин ҷо ман тюле ки барои беседка харидорӣ кардам бароятон нишон медиҳам. Ана ин хел тюл, метраш 200 рубли. Тюли простой, расцветкаш ана ин хел. Дарозияш 150 ё 140, ба хотирам нест, 140 ба фикрам. Пагоҳ кашол мекунам, баъд результатро ба шумо нишон медиҳам. Ана бинед. ана ҳамин хел тамошобина. Метраш 200 рубли, дар ин ҷо 15 метр. ана инҷа специалне вай дорад барои кашол кардан. پیوندی من باقی امیدم حاصلم دل بندی من بختی سفیدم خوشگلم ارمان ندارم گر